Exercise 22 машқи 22. ин машқро низ мо барои шумо вазифа медиҳем ва бо 20 сифате ки дар ин ҷо мебинед 20 то ҷумла месозед ва тарҷумаи ҳар кадом калимаро ман ба шумо мегӯям. Hungry гурусна, thirsty ташна, sleepy хоболуд, tired хаста, old кӯҳна ё пир, young ҷавон, happy хурсанд, homesick пазмон, married oиладор, single муҷаррад, angry ғазабӣ, nervous асабӣ, quiet ором, lazy танбал, hardworking заҳматкаш, famous машҳур, sick бемор, healthy солим, friendly меҳрубон, shy изокаш. сифатҳо new words калимаҳои нав. дар ин ҷо калимаҳое ки дар ин дарс истифода бурдем онҳоро рӯйхаташонро омода кардаем ва ман онҳоро як бор мехонам. Subject мубтадо ё исм, adjective сифат, small little майда, big large калон, long дароз, short кӯтоҳ, beautiful зебо, ugly безеб, expensive қиммат, cheap арзон, tall баланд яъне қадро дар назар дорад, clean тоза, dirty чиркин, easy осон, difficult мушкил, rich сарватманд, poor камбағал, happy хурсанд, sad ғамгин, slow оҳиста, fast тез, sleepy хоболуд, tired хаста, young ҷавон, old пир ва ё кӯҳна, new нав, quiet ором, noisy серғавғо, cold хунук, hot гарм, round гирд, square квадрат, sweet ширин, sour турш, wet тар, dry хушк, funny хандаовар, important муҳим, safe бехатар, dangerous хатарнок, heavy вазнин, light сабук ва ё рӯшан, dark торик, hungry гурусна, thirsty ташна. инҳо сифатҳое мебошанд ки мо дар ин дарс гузаштем.